зани бероҳа. Садбарги биёбон. Куния, январи соли 1246. пас аз моҷарои дар масҷид рухдода, ғайрате ба берун сар баровардан надоштам. дар ҳоле ки соҳибзанак ҳам ба ҷои рафтанамро манъ кардааст. ҳамин тавр акнун ман даруни қафасам, лекин ин маро ташвиш намедиҳад. вақтҳои охир гӯё тамоми эҳсосам кун шудааст. рӯз то рӯз чеҳраамро ки дар оина мебинам, то рафт ранг парида мегардад. дигар мӯйҳоямро шона намезанам ва гунаҳҳоямро намепӯчам, то ки лолагун шаванд. духтарони дигар бошанд, аз ин ҳоли ман зиқ шудаанд. онҳо мепиндоранд ки чунин афт шумори мизоҷонро мекоҳонад. шояд онҳо ҳақ бошанд. аз ин ваҷҳ ҳине гуфтанд ки кадом марде танҳо маро мехоҳад. ба ҳайрат афтодам. оҳ, чӣ қадар ба даҳшат афтодам вақте бойбарсро дидам. ҳамин ки ҳарду дар ҳуҷра танҳо мондем, дарҳол пурсидамаш: эҳе, миршаби бошараф дар ин макон чӣ мекобад? ташрифи ман ба ин ҷо аз пайдоиши фоҳиша дар масҷид чӣ тафовут дорад? посух дод ӯ ва мехост ба ин васила маро пас занад ё таҳқир созад. бовар дорам, агар Шамси Табрезӣ намебуд, то ҳатман маро мекуштӣ. номи он одами нобакорро ба забон нагир. ӯ бидъаткор аст. ин гапат хатост. намедонам аз чӣ бошад ки наметавонистам хомӯш бошам. баъди он ҳодиса Шамс чандин маротиба ба ин макон ташриф овард. ваҳ, дарвеш дар фоҳишахона? ягон кори номақбул рӯй надодааст. ӯ барои чунин корҳо ин ҷо наомада буд. дар ин хусус ба дигар кас лаб накушода будам. лекин намедонам аз чӣ сабаб дар бораи Шамс душмани ӯ барояш қисса намудам. дар ҳақиқат Шамс ҳар ҳафта дар чанд моҳи охир наздам меомад. чӣ тавр аз назари соҳибзанак ноаён вориди манзил мегашт, ҳайрон мемондам. аз имкон берун нест ки чунин амалҳои ӯро дигаре ҳатман соҳириро мепиндорад. лекин ман яқин медонам ки ин тавр нест. Шамси Табрезӣ инсони хубест ва ба ғоят худопарасту тақводор аст. иловатан ӯ истеъдодҳои хосаро дорост. тамоман дигар хел, на он таври модари ман. Шамс нафари ягонаест ки муносибаташ бароям бо ҳисси самимист. маҳз ӯ бароям омӯхт ки ба ҳеҷ ваҷҳ ноумед нашавам. ҳамин ки дар бораи зане чун ман сухан оғоз намоям ки гуноҳҳои гузаштаам чӣ тавр афв шаванд, дарҳол яке аз дастурҳояшро бароям ёдовар мешавад. гузашта ин шарҳи он аст. оянда фиреби назар аст. олам аз миёни вақт аз гузашта ба оянда ҳаракат дорад, на дар шакли рост. вақт аз миёни мо ва даруни мо бо хати морпечи беохир ҳаракат дорад. абадият ифодагари беинтиҳои вақт нест, балки нобаҳангомист. агар абадиятро дарк кардан хоҳӣ, гузаштаю ояндаро аз сар ба дар соз ва дар ҳудуди имрӯз бимон. охир бифаҳм, пайваста мегӯяд Шамс, нест ва чизе ҳам буда наметавонад ғайр аз лаҳзаи ҳозира. агар инро дарк тавонӣ, пас минбаъд нахоҳӣ тарсид ва метавонӣ ин ҷоро тамоман тарк созӣ. бойбарс бо диққат ба чеҳраам дида дохт. аввал вақте ба ман нигарист, дарҳол нигоҳашро дигар ҷониб афканд. ба назарам чунин намуд ки дар ҳуҷра нафари дигаре ҳам ҳузур дорад. нафари диданаш бароям ғайриимкон аст. маро тарс фаро гирифт. дарк намудам ки аз хусуси Шамс хубаш дарк насозам. ба бойбарс оби ҷавдор пешниҳод намудам ки дарҳол нӯшид. хайр, ту аз дугонаҳояш чӣ фарқ дорӣ? қадаҳи дуюми оби ҷавдорро нӯшида пурсид бойбарс. чӣ, ягон истеъдоди нодир дорӣ? ту рақси шикамро иҷро карда метавонӣ? ба ӯ фаҳмондам ки ягон ҳунари ҷолибро доро нестам. агар замоне доштам ҳам, баъди бемории номаълум ҳамаш маро тарк намудааст. соҳибзанак аз чунин
ошкоргӯиам бо мизоҷон маро мекушт, аммо бароям фарқ надошт. пинҳонӣ умед доштам, ки бойбарс шабро бо духтари дигаре хоҳад гузаронд. афсӯс, умедам барбод рафт. зеро бойбарс китф дар ҳам кашида иброз дошт, ки барояш фарқ надорад. сипас ӯ даст ба ҷайб бурд. чизи сурхи қаҳварангро ба каф гирифту ба даҳон андохт ва оҳиста хоидан гирифт. мехоҳӣ? пурсид ӯ. бо аломати инкор сар ҷунбондам. хеле хуб медонистам, ки он чист. тасаввур карда наметавонӣ, ки аз чӣ рӯ метобӣ. ӯ писханд заду болои кат ғелид ва карахт шуд. оби ҷавдорро нӯшидаю бангро хоида, бойбарс ба тарафи даҳшатҳое пардохт, ки дар майдонҳои ҳарбу зарб дида буд. новобаста ба он ки Чингизхон фафтидаю ҷисмаш кайҳо пусидааст, рӯҳи даҳшатнокаш миёни ҷангиёни муғул сайр дорад. чунин қисса кард бойбарс. зери таъсири рӯҳу харобкори Чингизхон, лашкариёни муғул ба корвонҳо ҳамла намуда, шаҳру деҳотро ба харобазор табдил медоданд. занону мардон бефарқ ба қатл мерасиданд. оромӣ пас аз бадбахтиҳои пурдаҳшат беҳтарин овози ширинест, ки дар замин шунида мешавад. нофаҳмо иброз дошт ӯ. шунидани ин беҳад андӯҳовар аст. пичиро задам ман. ногоҳ ӯ хомӯш гашт. гӯё дигар сухани гуфтанӣ надошта бошад. дастамро гирифту болои кат хобонд ва куртаамро аз там ба дар кард. чашмонаш хун гирифта хирос мезад. аз вай бӯи баду нофорами банг, арақи бадан ва ҳирси шаҳват меомад. дар довару дағалона бо як сай ба дарунам ворид шуд. ҳине кӯшидам, ки каме тоб хӯрда дардро сабук созам. бойбарс зуран маро тарзе пахш кард, ки дигар ҷунбида наметавонистам. болоям хеле ҷунбуҷул кард. леқ қонеъ нашуд ва ман тарсидам, ки ин ҳеҷ гоҳ охир намеёбад. аммо каме вақт нагузашта ӯ ором шуд. ҳоло ҳам аз болоям нафаромада чеҳраамро бадбинона нигоҳ мекард. гӯё бадане, ки ҳамагӣ чанде пеш ӯро қабул дошт, акнун барояш нафратовар буд. либосатро пӯш, аз кат поин шуда амр дод ӯ. ман либосамро пӯшида бо гӯшаи чашм нигоҳ доштам, ки ӯ чӣ тавр ба таҳонаш боз каме банг андохт. аз имрӯз эътиборан ту танҳо аз манӣ. ҷоғҳояшро тез тез ҷунбонда иброз намуд вай. чунин таклиф дар ин манзили мо ғайриоддӣ набуд. дар ин гуна мавридҳо медонистам, ки чӣ гуна рафтор намоям. аз он ки танҳо як нафар мардро бояд хизмат расонам, мебоист худро шод нишон диҳам. барои ин саховатмандона заҳмат кашиданам лозим, то соҳибзанак розӣ бошад. лек аз чӣ бошад, ки намефорид дурӯғгӯ бошам. аз афташ намешавад, посухаш додам. ба наздикӣ дар ин ҷо дигар нахоҳам буд. бойбарс ба қаҳқаҳа даромад. гӯё дар умраш ин гуна сухани хандаоварро бори аввал мешунид. ту наметавонӣ, бо таври боварибахш иброз дошт ӯ. медонистам, ки дар чунин маврид хубаш эътироз набояд кард, аммо бо худ коре карда наметавонистам. ману ту чандон одами гуногун нестем. дар гузашта ҳарду корҳои ношоиста анҷом додем, ки акнун сидқан пушаймонем. ту бо шарофати мақоми амакат миршаб шудӣ. тавре медонӣ ман чунин амак надорам. чеҳраи бойбарс шабеҳи санг шуд ва дар нигоҳи сарди ҷонсӯзаш хашм аланга мегирифт. ҷонибам хез заду аз мӯйҳоям дошт. магар нисбатат рафтори хуб надоштам? ароз зад ӯ. худатро кӣ гумон мекунӣ, а? хостам даҳон кушоям, лек аз дарди ҷонкои ногаҳонӣ овозе бароварда натавонистам. бойбарс ба чеҳраам чунон куфт, ки канори парида афтодам. чунин вазъ бори нахуст бо ман рух надода буд. мардон пешам маро мезаданд, лек то ҳол аҳволам ин гуна бад нашуда буд. ҳине рӯи фарш афтидам. бойбарс бо пойҳояш маро мезаду нафрин дошт. маҳз дар ин маврид чизи шарҳнашавандаеро эҳсос намудам. аз шиддати дард печу тоб хӯрда
ҷисмам аз зарби ҳар лағат мемурд. ба назарам чунин мерасид ки рӯҳ аз ҷисми фафтида ҷудо гашта ба чизи сабук ва озод табдил меёбад. гӯё дар осмонҳо парвозкунон ба фазои ором афтодам. ба чизе муқобилат накардаю ба ҳеҷ куҷо сай надошта болои ҳама дар парвоз будам. сипас болои кишзорони ба наздикии ғундоштаи гандум парвозро идома бахшидам. он ҷо шамол рӯймолчаҳои деҳқондухтаронро ки шомгоҳон дар ҳар куҷо кирмҳои шабчароғи шабеҳ ба оташакҳои сеҳрангез пайдо мегаштанд алвонҷ медод. ман ҳис мекардам то рафт боло ба осмони беканор равонам. оё мурда бошам? агар ин марг бошад, пас аз он ҳарос надорам. аз бадбахтиҳоям қариб чизе намонда буд. ман ба ҷое равон шудам ки рӯшноӣ ва покӣ ҳувайдо буду чизе маро ба ифлосӣ намеандохт. ва ҳис намудам ки тарси худро пушти сар намудам ва аз ин ҳол ба ҳайрат афтодам. наход аз боиси таҳқиру латукубҳо ва аз он ҳам бадтар ин макони ман фуро тарк накарда бошам. дар ботин агар аз марг тарсе надошта бошам, пас чизе маро дар ин макони каламушҳо боз дошта наметавонад. шамси табризӣ ҳақ буд. ифлосӣ дар берун не, дар ботин аст. чашмонамро пӯшида сай доштам худро бо дигар тарз ҷавонгаштае ки аз ин манзили манфур дур гашта ба ҳаёти нав ворид мегардад тасаввур созам. аз ҷавонӣ ва боварӣ ба худ сармаст, гӯё аз ҳама бадиҳо ҳимоя шуда ва ишқи ҳақиқиро санҷида бошам. новобаста ба хун ва дард дар қафаси сина, шабаҳ то ҳадде бароям ҳақиқӣ, ҳамчунин дилкаш менамуд ки дар лабонам табассум ҳувайдо гашт. кимиё, куния, январи соли 1246. пайваста сурх ва аз ҳаяҷон саршори арақ гашта, сай доштам ҷасорат пайдо кунаму бо Шамс гуфтугӯ намоям. мебоист аз хониши пурмазмуни Қуръон ӯро пурсон шавам. ҳафтаҳои сипарӣ мегашт, аммо лаҳзаи муносиб фаро намерасид. ҳарчанд зери як бо мезистем ҳам вохӯрӣ имкон надошт. лекине ин паго ҳавлиро меруфтам, Шамс танҳо аз ҳуҷра берун шуда яқин нияти сухан гуфтан дошт. ин бор на танҳо бо ӯ гап занон кардам, ҳатто ҷуръат намудам ба чашмонаш бингарам. корҳо чӣ тавр, кимиёи азиз? хушнудона ба ҳолам мароқ зоҳир кард Шамс. ба осонӣ ҳис мегардид ки ӯ ғайриоддӣ менамуд, гӯё шабаҳ дида бошад. ман медонистам ки ба назари ӯ шабаҳ метобад, махсусан вақтҳои охир, ва нишонаҳои лозимаро пай мебурдам. ҳаргоҳ Шамс шабаҳ медид, чеҳрааш рангпаридаю чашмонаш гӯё хоболуд менамуданд. тунбод наздик меояд. ба осмоне ки абрҳои хокистарӣ фарогираш шуда ва аз барфи аввалини имсола дарак медоданд, нигариста ғоронгид Шамс. ҳис намудам ки лаҳзаи муносиб барои додани суоле ки азиятам медод фаро расидааст. ёд дорӣ, аз хусуси он ки Қуръонро ҳар кас ба таври худ мефаҳмад суҳбат доштем? пурсидам ман ва сай доштам ҳар калимаро дуруст интихоб намоям. аз он вақт доим мехоҳам ки туро аз 400 сол диҳам. Шамс бо диққат ба ман дида дохт. бароям басо писанд буд ки ба чеҳраам чунин менигарад ва боз андешидам маҳз дар он лаҳзаҳои боз ҳам зебост ки вақте лабонаш сахт фишурдаю чинҳо дар пешонияш падид меоянд. аз хусуси сатҳи чорум ҳарфе намегӯянд. марҳилаи мавҷуд аст ки сухан қудрат надорад. вақте ба ин марҳилаи муҳаббат ворид мегардӣ, забон нолозим аст. мехоҳам ягон вақт онро фатҳ созам, гуфтам ва шармидам. яъне гуфтаниям ки шояд ман ҳам ягон вақт Қуръонро тарзи қироат намоям ки бароям сухан лозим нашавад. лабони Шамс бо табассуми сабук во шуданд. агар ин бароят насиб гашта бошад, пас ҳатман ба он муваффақ мешавӣ. ту ба маҷрои чорум ғута зада вориди дарьё хоҳӣ шуд. ман ҳисси аҷибро ки Шамс дар вуҷудам бедор карда буд фаромӯш намудам.
дар паҳлӯяш худро якбора ҳам кӯдаки оламро дарк кунанда ва ҳам зан мепиндоштам. аз куҷо донам ки ин ба ман насиб мегардад ё не? ту дар бораи сарнавишт сухан мегӯӣ? бале, дуруст, сар ҷунбонд Шамс. хайр, сарнавишт чист? намедонам чӣ тавр фаҳмонам. ба ҳар ҳол дастуре мавҷуд аст ки маҳз ба суолат посух медиҳад. сарнавишт онро намефаҳмонад ки ҳаёти ту аз аввал ҳал шуда бошад. аз ин хотир худро ба ихтиёри тақдир ҳавола намудан нишони пурраи ҷоҳилист. мусиқии дунявӣ ба ҳама ҷо сар мехалонад ва онро дар 40 сатҳ иншо мекунад. сарнавишти ту он сатҳест ки дар он оҳанги худро менавозӣ. ту метавонӣ асбоби мусиқиятро ҳаргиз иваз насозӣ, лек то кадом андоза ҷолиб навохтан ба худат вобаста аст. аз афташ сарфам нарафтам ки Шамс қарор дод баъзе чизро бароям фаҳмонад. ӯ бо каф дастамро пӯшонду меҳрубонона молиш дод. вақте ба гуфтор даромад, чашмони сиёҳаш барқ мезаданд. иҷозат деҳ як қиссаро бароят баён созам. ва ӯ чунин нақл кард. боре зани ҷавон аз дарвеши пурсон шуд ки чӣ гуна тақдир ӯро интизор аст. рафтем бо ман, изҳор дошт дарвеш, ва якҷоя ба олам менигарем. баъди чанде издиҳоми ҳардуро фаро гирифт. одамон қотилеро ба майдон барои овехтан кашола доштанд. ин одамро ба дор меовезанд, гуфт дарвеш. чаро? барои он ки касе барояш пул доду ва яроқи кушторро харид? ё барои он ки то дами худро хунолуд намудан касе ӯро боздошт накард? ё барои он ки пас аз анҷоми ҷиноят касе ӯро боз надоштааст? дар ин маврид чӣ гуна сабаб ва чӣ гуна фарҷом аст? ман сухани Шамсро бурида гуфтам. қотил овехта мешавад, зеро ҷинояти мудҳиш содир намудааст. барои кирдораш ҷавоб медиҳад. ин ҷо ҳам сабаб ва ҳам фарҷом мавҷуд аст. дар олами мо некию бадӣ вуҷуд дорад ва байнашон фарқи зиёд мушоҳида мегардад. эҳ, кимиёи азиз, гӯё шалпар шуда бошад, оҳиста посух дод Шамс. ба ту ҳукм намудан писанд аст, зеро онҳо ҳаётро сабук месозанд. агар на ҳама чиз шаҳр ёбад, пас чӣ? худованд худ возеҳист. вагарна байни ҳарому ҳалол, раво ва нораво фарқ нахоҳад монд. беҳишту дӯзах нахоҳад буд. тасаввур намо ки одамон аз тарси дӯзаху роҳати беҳишт фориғ шаванд. олам боз ҳам расво мегардад. шамол бо худ барф оварад. Шамс даст дароз кард то рӯймонамро дуруст созад. аз бӯяш карахт шудам. накҳати дарахти сандал бо таъми тоза монанд ба бӯи замин пас аз борон. гармӣ ботинамро фаро гирифту миёни пойҳоям бошад мавҷи хоҳиш гузар кард. маро хиҷолат фаро гирифт, хиҷолати беҳисоб. дар муҳаббат ҳудудҳо руфта мешаванд. ба ман ғамхорона ва надомат нигоҳкунон изҳор дошт Шамс. мо дар кадом хусус суҳбат доштем? дар бораи муҳаббат ба худо ё муҳаббат байни марду зан? ӯ ҳардуямон, яъне ману худашро дар назар дошт. умуман фаҳмиши чун мо вуҷуд дорад? андешаҳои маро пай набурда, Шамс давом дошт. парвои ҳарому ҳалол надорам. мехоҳам оташи дӯзах ва гармии ҳаворо барҳам занам, то ин ки одамон танҳо худовандро аз барои муҳаббат дӯст доранд. ин тавр гуфтан нашояд. одамон суст иродаанд, на ҳаматро фаҳмида метавонанд, изҳор доштам ман. Шамс табассумкунон аз дастам дошт. кафояш хеле гарм буд. шояд ту ҳақ бошӣ, лек ин баҳона шуда наметавонад ки фикрҳоятро пинҳон дорӣ. дар ҳоле ки одамони суст ирода ва бад
гӯшҳояшон вазнин аст. барояшон чизе ки нагӯям ҳама ширк аст. барои ман бошад баръакс, танҳо як роҳат. шамс нобоварона ҷонибам нигарист. худам низ ба воҳима афтодам. нахот ин суханони ман бошад. шояд ақламро гум кардам, ё мумкин ҷин ба ман ёр гардид. узр, рафтанам лозим, изҳор доштам ман. гунаҳҳоям аз шарм лолагун гаштаю дилам сахт метапид аз гуфтаю ногуфтаҳоям. ҷониби хона шитоб доштам, лек аз шамс гурехта дарк доштам ки аз ҳад гузарондаам. пас он нисбати рӯйдодҳо ё ин ки вонамуд сохтам ки бо ман чӣ рух медиҳад, сахт ба гумроҳӣ афтидам. ман ба Шамси Табризӣ дил бохтам. Шамс, Куния, январи соли 1246. хабаркашӣ аз болои шиносу ношиносон хоси табиати аксар одамон аст. албатта ғайбат нисбати хеш бисёр шунидаам. аз замоне ки дар Куния пайдо гардидам, ин гуна гуфторҳо беҳисоб аст ва ин маро ба тааҷҷуб намеорад. ҳарчанд дар Қуръон возеҳ гуфта шудааст ки бадгуфторӣ яке аз гуноҳҳои азим маҳсуб меёбад, лек одамон ба он чандон зиддият надоранд. онҳо нафарони шаробнӯшро мазаммат намуда, зани ба шавҳар хиёнаткардаро сангборон месозанд. ин кор ба ғайбат мерасад. ба он назди худованд кори хеле зишт аст. ягон амали намгинро намебинанд. ин ҳолатҳо бароям қиссаеро ёдовар мешавад. боре як нафар ҳашҳашкунон назди Суфия давида мерасад ва арз медорад: ба он ҷо нигоҳ кунед, одамон лаълиҳоро мекашонанд. хайр бачӣ, оромона посух медиҳад Суфӣ. охир онҳо лаълиҳоро ба хонаи ту мекашонанд, дод мезанад мард. хайр, ту ба ин чӣ дахл дорӣ? ҳайрон мешавад Суфӣ. бадбахтона мардум лаълиҳои бегонаро мебинанд. ба ҷои ба кори худ овора шудан, ба муҳокимаи дигарон даст мезананд. ҳарзагӯиҳои эшон маро ба тааҷҷуб намеорад. ҳамин ки чизи ғайриоддӣ намояд, тасаввуроташон беҳудуд мегардад. аз афташ дар Куния нафароне мавҷуданд ки маро пешвои махфии ҳашишиён мепиндоранд. баъзеҳо бошанд имоми охирин аз аламот меҳисобанд. қисми дигар маро то ҳадде соҳир мешуморанд ки гӯё касеро нафрин намоям, дарҳол мефафтанд. ҳастанд дигароне ки ба он айбдорам месозанд, гӯё румиро гирифтори сеҳри худ намудаам. барои аз таъсирам набаромадан, ӯро маҷбур месозам ҳар пагои шӯрбои аз мор омодашударо нӯшад. боре инро нӯшида, хандида гузашта рафтам. хайр чӣ кор кунам? аз бадии одамон сарзада ба дарвеш чӣ хоҳад расид? ҳатто агар об тамоми хушкиро фаро гирад, ин барои мурғобӣ чӣ аҳамият дорад? ба ҳар ҳол мефаҳмам, нафарони атроф аз ман гиламанд шудаанд. ин пеш аз ҳама ба султон Валад дахл дорад. дар ҳоле мебоист такягоҳи падар шавад ва боз онҳо кимиёи азизро озурда месозанд. ӯ хеле дилшикаста аст. лек аз ҳама беш бадбахтӣ дар ин каҷгӯиҳо он аст ки румиро ба ифлосиҳо омехта месозанд. хилофи ман, ӯ товони ғайбату гуфтану мазаматҳоро надорад. бароям душвор аст вақте мебинам ӯ аз ҳарзагӯиҳои одамони ҷоҳил ранҷ мекашад. ботини Мавлоно беолоиш аст. ман бошам ҳам зебояму ҳам зиштбашара. бароям нисбати ӯ хеле осон аст ки бо зиштии одамони дигар сару кор дошта бошам. лутфан бигӯед, олиме ки бо гуфтори ҷиддӣ ва андешаҳои мантиқона сару кор дорад, пас чӣ тавр ҳарзагӯиҳои ҷоҳилонаро тоқат намояд? паёмбари гиромӣ Муҳаммад беҳуда нагуфта буд: дар ин олам се гурӯҳ одамонро тараҳҳум бояд кард: сарватмандони бойгариро аз даст дода, соҳибэҳтиромони обрӯро бой дода ва хиратмандони дар ҳалқаи ҷоҳилон афтодаро. ба ҳар ҳол ман наметавонам фикр накунам ки аз чунин вазъ барои румӣ чӣ нафъе дарёбам. бадгӯӣ дарднок аст.
лек ҷузе хубест барои ботинан тағйир ёфтани дӯсти ман. тамоми умр мепиндоштам ки ӯро парастидаю эҳтиром медоранд ва пайравиаш мекунанд. номаш ба ҳеҷ ваҷ доғдор набуд. акнун ки ӯ мояи нофаҳмӣ ва танқидҳо гаштааст, намедонад пас он чӣ тавр зист намояд. аз беҳимоятӣ, танҳоӣ ки гоҳу ногоҳ ба одамон рух медиҳад, ҳаргиз азият надида буд. мани ӯро касе захмӣ ҳатто нахарошида буд. лек варо лозим аст аз миёни ин ҳама гузар намояд. бигузор ин дардовар, лек нафъовар дар роҳи ӯст. дастури 37 изҳор медорад: суфии ҳақиқӣ нафарест ки ҳатто бегуноҳ таҳқир дидаю озор ёфта ва мавриди муҳокимаи дигарон бошад ҳам тоқат мекунад. нисбати мунофиқон сухане ба даҳон намеорад. суфӣ ба ҳарзагӯиҳо ҳаргиз аҳамият намедиҳад. умуман чӣ гуна ҳарифон, мухолифон ба таври оддӣ дигарон шуда метавонанд ки аз ҳама асосӣ ман нест. охир ба кӣ ҳам мебоист ҳамла кард дар ҳоле танҳо як вуҷуд дорад. эла, Нортгемптон, 17 июни соли 2008. элаи беҳад азиз, ту беҳад меҳрубонӣ ки аз ман хоҳиш дорӣ дар бораи худам бароят қисса намоям. рости гап, дар бораи гузаштаам навиштан чандон саҳл нест, зеро хотираҳоро ба ёд меорад, аммо хоҳишатро иҷро хоҳам кард. пас аз фавти марго рӯзгорам якбора тағйир ёфт. ба маводи нашаовар рағбат баста мизоҷи доимии маҳфилҳои шабона, толорҳои рақсии Амстердам шудам ки то он дам аз хусусашон тасаввурот надоштам. маълум шуд ки барои оромию тасаллоёбӣ на ба ҷои лозима худро расондаам. ба одамони улфат гирифтам ки лозим набуд. дар бистари дигарон хобида муддати чанд моҳ 25 фунт вазн аз даст додам. ине бори аввал ҳероинро истифода бурдам. рӯзи дароз натавонистам сарамро боло бардорам. ҷисмам маводи мухаддирро намехост. ин аломате буд ки онро дарк накардам. то ба чизе сарфам равам, ба ҷисмам пайваста сӯзан мезадам. марихуан, ҳашиш, кокаин, ҳероин, чӣ моддаҳое ки ман насанҷидам. зеро бароям кайф лозим буд. ба кайф афтода усулҳои гуногуни худкуширо фикр мекардам. дар пайравӣ бо Суқрот шавкаронро истеъмол намудам. мумкин заҳр таъсир надошт ё шояд аз дари пушти мағозаи хитоӣ ба ман чойи кабуд фурӯхта ва имкон додам то фурӯшандаҳо ба ҳолам ханданд. ба ҳар ҳол заҳр таъсир накард. аксаран субҳгоҳон дар ҷойҳои ношинос аз хоб бедор шуда паҳлӯям арӯсаки навбатиро хобида медидам. холигӣ маро мехӯрд. ба ин нигоҳ накарда занҳо нисбатам ғамхорӣ доштанд. бархе аз ман ҷавону қисми дигар калон. дар манзилҳои онҳо зистаю дар бистарашон мехобидам. ҳамроҳашон дар истироҳатгоҳҳо дам гирифта таоми омода кардаашонро истеъмол доштам. сару либоси шавҳарашонро пӯшидаю бо кордҳояшон харид мекардам. лек ҳатто барои ҷилои муҳаббат ки ба он бешак арзанда буданд замина эҷод намекардам. чунин тарзи ҳаёт ноаён нахли худро бор овард. ҷои кор, дӯстон, билохира манзиламро ҳам аз даст додам. манзиле ки ҳамроҳи марго рӯзҳои хушро бо ҳам гузаронда будем. пас он дар биное бесоҳибе сукунат гирифтам. он ҷо одамон якҷоя зист доштанд. дар яке аз чунин биноҳои шаҳри Роттердам 15 моҳ зиндагӣ кардам. он ҷо ҳатто ҳуҷраҳои обозӣ дар надоштанд. ҳама чиз умумӣ маҳсуб меёфт. пул, маводи нашадор, хӯрока, ҷойхоб, танҳо ғайри дарду алам. пас аз чанд соли чунин вазъ тамоман ба қар афтодам. сояи одаме шудам ки замони арзи ҳастӣ дошт. бори субҳгоҳон ҳангоми дасту рӯй шустан ба оина нигоҳ афкандам. ҳаргиз одами ҷавонеро надида будам ки бо ин тарз заифу пурандӯҳ шуда бошад. сипас ба ҷойгоҳ баргашта чун тифл ба гирья даромадам. худи ҳамон рӯз қутиҳоеро тагурӯ намудам ки ашёи марго маҳфуз буд. китобҳо, сару либос, пластинкаҳо, навиштаҳо, мусаввараҳо,
ҳар як ашёи ӯро бодиққат аз назар гузаронда бо ҳар яке хайру хуш доштам. сипас ҳамаро ҷобаҷо гузошта ба фарзандони муҳоҷирон ки марго нисбаташон сидқан ғамхорӣ дошт тақсим намудам. ин дар соли 1977 буд. бо мадади худованд бароям муяссар шуд дар яке аз мағозаҳои фурӯши молҳо барои сайёҳон ба кор дароям. маро ба сифати суратгир ба кор гирифтанд. ҳамин тавр шуд ки ман ба шимоли африқо раҳсипор гардам. бо худ танҳо кулворе гирифтам ки дарунаш расми марго дохили чорчӯба маҳфуз буд. дар асл аз одаме мегурехтам ки ман сояи он шуда будам. як нафар бостоншинос ки дар африқо бо ӯ шинос гардидам ғояи хубе бароям пешниҳод кард. вай пурсид ки оё наандешидаам ки ҳамчун аввалин суратгири ғарбӣ ба шаҳрҳои муқаддаси исломӣ ташриф оварам. ман ҳатто дарк карда натавонистам ки аз чӣ хусус вай сухан мегӯяд. пас ӯ баён дошт ки қонун ташрифи ғайримусулмононро ба шаҳрҳои Макка ва Мадина қатъиян манъ кардааст. насрониёну яҳудиён ба он ҷо роҳ дода намешаванд, танҳо дар ҳолати дарёфти ягон роҳи пинҳонӣ. вайронкунандагони қонунро бошад маҳбасхона интизор аст. шояд аз он ҳам бадтар. ворид шудан ба ҷои барои дигарон ғайриимкон анҷом додани коре ки то кунун касе анҷом надодааст ана ҷои ҷӯш задани ғайрату матонат. дар бораи обрӯи сарват пас аз чопи расмҳо аз чунин ҷойҳои муқаддас ҳоҷати гап ҳам нест ва ман побанди ин ғоя шудам. бостоншинос огоҳам намуд ки дар танҳоӣ ҳаргиз коре анҷом надиҳам ва таклиф дошт ба аҳли тасаввуф муроҷиат намоям. аммо донистан душвор аст ки онҳо барои ёрирасонӣ майл доранд ё не, илова намуд вай. дар бораи тасаввуф чизе намедонистам. умуман дар бораи он боре ҳам наандешида будам. вақте суфиён аз рӯзигии хеш хабар доданд, худро дар осмони ҳафтум ҳис намудам. ба ҳар ҳол он вақт эшон бароям танҳо воситаи дастрасӣ ба натиҷаи дилхоҳ буданд. лек он замон маҳз ҳамин тавр ҳамаи одамонро қабул доштам. ҳаёт чизи аҷиб аст, эла. умуман на ба Макка ва на ба Мадина ворид шуда натавонистам. на он замон ва на баъдан. ҳатто пас аз он ки ман мусулмон шудам. тақдир роҳи дигарро бароям омода сохт. аз рӯйдодҳои ногаҳонӣ ва печутобҳо ки ҳар кадом маро сахт тағйир медод, пас аз муддати нақшаи аввала куллан фаромӯш гардид. ҳарчанд дар ибтидо асос танҳо молиявӣ буд, дар охирии саёҳат одами тамоман дигар шудам. барои суфиён бошад эшон ба зудӣ дарк намуданд ки воситаи қабул намудам барои расидан ба мақсад. билохира воситаи тағйирот дар худи ман хоҳад гашт. ин қисмати ҳаётамро ман вохӯрӣ бо ҳарфи ӯ мемонам ки дар вожаи суфӣ дида мешавад. бо ҳисси муҳаббат, азиз. зани бероҳа, садбарги биёбон. куния, феврали соли 1246. басо душвор ва шамолӣ буд. рӯзе ки аз он манзили манфур берун шудам. рӯзе аз ҳама сард, муддати 40 соли охир. барфи наврехта дар кӯчаҳои пурпечу тоб ҷило дошту шушаҳо дар боми манзилҳо овезон. рӯзона сардӣ то ҳадде тоқатнофарсо гардид ки ҳатто баъзе манзилҳо зери вазни барфи зиёд фурӯ рехтанд. пеш аз ҳама дар куния бесарпаноҳон азият кашиданд. ҷасади зиёд чун дар батни модар ғунча шуда табассум дар лаб гӯё интизори тавлиди дигар дар олами беҳтару гармтар дунёи фониро падрод гуфтанд. пас аз хоби рӯзона пеш аз ташвишҳои маъмулии бегоҳ аз ҳуҷраам берун шудам. бо худ каме ашё гирифта дар фоҳишахона тамоми сару либоси абрешимӣ ва ороиширо ки барои мизоҷони махсус ба бар мекардам вогузоштам. мебоист тамоми маблағҳои заҳматкашидаам он ҷо мемонд. зинапояро сипаси сар карда мони Юлияро дидам ки назди дари баромадгоҳ меистод. ӯ баргҳои қаҳварангро мехоҳид. ба ин ҳол дер боз гирифтор шудааст. нисбати дигар духтарон мони Юлиё дар сину сол калонтар буд. вақтҳои охир аз он шикоят дошт ки гӯё ҷисмашро пайваста гармӣ фаро мегирад.
шабонгоҳон пай мебурдам ки дар ҷойгоҳ чӣ тавр меҷунбад. ин ҷо ягон сир ҳам нест. ӯ пир шуда буд. ҷавондухтарон бо ҳазл иброз медоштанд ки ба Мони Юлио ҳасад мебаранд, зеро акнун ташвиши ҳайз, ҳомиладорӣ, исқоти ҳамл ӯро озор нахоҳад дод. метавонад оромона бо ҳама мардон бихобад. аммо ба ҳамаи мо маълум буд ки зани бероҳаи пиршуда имкони зист надорад. Мони Юлио ниятамро шояд пай бурда тавонад. фаҳмидам ки ман ду имкон дорам. ба ҳуҷраи хеш баргашта фирор намуданро аз сар ба дар созам ё аз дар берун шавам ва чизе ки рӯй диҳад рух додан гирад. қалбам дуввумиро интихоб кард. салом Мони Юлио, вазъат беҳтар шуд? пурсидам ва сай доштам чизеро пай набарад. аввал шод гашт, чун дар дастам буғчаро пай бурд. чеҳрааш тира гардид. дурӯғ гуфтан наф надошт. ӯ медонист ки соҳибзанак аз ҳуҷра берун шуданамро манъ кардааст, хусусан тарки фоҳишахона намуданро. ту меравӣ? пурсид Мони Юлио ва аз суоли додаи худ тарсид. ман хомӯш мондам. акнун навбати интихоб омада буд. Мони Юлио метавонист маро боз дошта ба соҳибзанак хабар расонад ё иҷозати рафтан диҳад. ӯ ба чеҳраам дида дохт. нигоҳаш дарду андӯҳро ифода дошт. ба ҳуҷраат баргард, садбарги биёбон, изҳор дошт Мони Юлио. соҳибзанак аз қафоят сари шағолро мефиристад. бояд донӣ бо ту чӣ кор мекунад. леко гуфторашро ба итмом нарасонд. ин ҷо як қонуни нонавиштае вуҷуд дошт. мо бо якдигар нисбати пешинагони бадбахти фафтидаи ин макон ҳарфе намегӯем. ҳатто номҳояшонро ҳам ба забон намеорем. чӣ лозим бе зобита сохтани рӯҳи эшон? онҳо роҳи душворро дар ҳаёт тай карданд. пас бигузор оромона бихобанд. ҳатто агар аз ин ҷо фирор кунӣ ҳам, пас чӣ тавр зист хоҳӣ кард? маро бовар мекунанд Мони Юлио. аз гушнагӣ мурданат мумкин. дар чашмонаш тарс ҳувайдо буд. ӯ на аз он тарс дошт ки ба ман омад накарда соҳибзанак ҷазоям медиҳад, балки ба ман омад хоҳад кард. ман кореро нияти анҷомдиҳӣ доштам ки ӯ як умр орзу мекард, лек барои иҷрояш ҷуръат надошт. акнун вай маро эҳтиром дошт, лек барои ғайратам дидан намехост. шояд бармегаштам, агар овози Шамси Табризӣ дар майнаам садо намедод. Мони Юлио, маро сар деҳ. дигар як рӯзам ин ҷо намеистам. баъди он ки бойбар сахт лату кӯбам карду ба чеҳраи марг дида дохтам, эҳсосе фароям гирифт ки доиман тағйир ёфтаам. дигар тарс вуҷуд надошт. қарор додам ҳаёти минбаъдаамро дар роҳи худованд сарф намоям. бароям фарқ надошт он як рӯз идома меёбад ё чандин сол. Шамс иброз дошт ки эътиқоду муҳаббат одамонро қаҳрамон месозад, зеро ҳар ду тарсро аз қалбашон дур месозад. аз афташ акнун ман ба ин сарфҳам мерафтам. аҷиб ки Мони Юлио ба тарафи ман гузашт. ӯ хеле ва пуралам ба чеҳраам дида дохт. сипас ба канор рафта роҳамро кушод. Эла, Нортгемптон, 19 июли соли 2008. элаи бағоят азиз, ташаккур барои ҳамдардӣ. бароям хеле хушоянд аст ки аз гузаштаам огоҳӣ ёфтаю аз ман рӯ нагардондӣ. тобистони соли 1977ро ҳамроҳи аҳли тасаввуф дар Марокаш гузарондам. ман ҳуҷраи равшану одиро ки дар он ҳама чизҳои лозима вуҷуд дошт соҳиб будам. яъне курпа, чароғи равғанӣ, тасбеҳи яшмӣ ва назди тиреза гуле даруни гулдон ки аз чашмкунӣ ҳимоя мекард. ҳамчунин мизе аз чӯби чормағз ки даруни ғаладонаш девони ашъори румӣ мехобид. на телефон, на ҷаҳоннамо, на соат ва на барқ. бароям фарқ надошт. чандин сол дар манзилҳои бесоҳибзиста медонистам ки дар макони суфиён ҳам рӯз гузаронда метавонам. шоми аввал устод Самуд ба ҳуҷраам омада аз назар гузарон ки чӣ тавр ман саришта карда метавонам. вай гуфт ки шод аст агар ин ҷо биистам то дами худро баҳри сафар ба Макка омода наҳисобам. лек ӯ шарт гузошт. маводи нашадор ҳаргиз набояд истеъмол намоям. ёдам ҳаст, чеҳраам лолагун гашт.
чун кӯдаке ки ҳангоми дуздидани шириниҳо дастгир карданд. ӯ аз куҷо донист? ашёҳои маро кофтааст магар? ҳаргиз фаромӯш нахоҳам кард ки устод гуфта буд: моро лозим нест одамро кофту коб намоем ки ӯ маводи нашадор истеъмол мекунад ё не. чашмони ту чашмони одами бангист. ҳарчанд хандаовар бошад ҳам, то он рӯз ҳаргиз худро бангӣ намеҳисобидам. бовар доштам худро идора карда метавонам. маводи нашадор бошад, танҳо баҳри пушти сар намудани бадбахтиҳо ёрӣ хоҳад кард. мадҳушӣ ҳангоми ғаму андӯҳ ин табобат нест, изҳор дошт Самуд. карахтӣ мегузарад, лек дард мемонад. ба ман дарк намудам ки ӯ ҳақ аст. бо тамоми қатъият тамоми маводи нашадор, ҳатто маводи хобоварро ки бо худ оварда будам, ба ӯ супурдам. лек андак пас маълум гардид ки қатъиятам чандон қавӣ набудааст ва ман тавон надоштам ки бо худ мубориза барам. муддати 4 моҳи бо Суфиён зистанам чандин маротиба хилофи ваъда рафтор намудам. барои одаме ки ба маводи нашаовар вобаста аст, дарёфти он дар ҳеҷ куҷо душворӣ надорад. боре ба манзил дар ҳолати бағоят маст баргаштам ва ба ҳама дарҳоро баста ёфтам. лозим омад шабро рӯи замин дар боғ рӯз намоям. рӯзи дигар устод Самуд чизе нагуфт ва ман ҳам узр напурсидам. агар чунин воқеоти каме шармоварро ба ҳисоб нагирем, бо Суфиён хеле хуб унс гирифта тавонистам. шомгоҳон аз сукунати дар ҳуҷраи хеш ҳукмфармо роҳат доштам. он ҷо бароям хеле писанд ва дар ботинам оромии ғайриоддӣ эҳсос мегардид. мо гӯё бо ҳаёти якҷоя зист доштем, яъне якҷоя таом хӯрдаю ҳар гуна супоришҳоро иҷро доштем. лек дар асл ҳама танҳо машғули хеш буданд. дар роҳи тасаввуф аввалин чизе ки аз бар мегардад ин санъати танҳо будан аст, ҳатто миёни омма. сипас оммаро даруни танҳоии хеш, яъне овозҳоро дохилат пайдо мекунӣ. интизори он ки суфиёни марокашӣ кай маро ба Маккаю Мадина мефиристанд, ҳамту назми тасаввуфро хеле омӯхтам. ибтидо инро аз бекорӣ анҷом медодам. пас он бо таваҷҷӯҳи хоса, мисли одаме ки пай намебарад чӣ тавр нӯшидан мехоҳад, то дами ҷуръаи аввалро нанӯшад. билохира пай бурдам ки хеле мехоҳам мутолиа намоям. аз китобҳои фасли тобистон мутолиа намудаам. аз ҳама беш ашъори румӣ ба ман таъсир расонд. пас аз 3 моҳ устод Самуд ногаҳон баён дошт ки ба ӯ як нафар дарвеши оворагард Шамси Табрезиро ёд меорад. ӯ ҳамчунин изҳор намуд ки баъзеҳо Шамсро бидъаткори беҳаё мешумурданд. лек агар румиро пурсидан имкон медошт, пас Шамс таҷассумгари моҳу офтоб аст. устод мароқи маро бедор намуд. лек он чизе ки ман эҳсос доштам мароқи оддӣ набуд. вақте қиссаҳои устод Самудро аз рӯзгори Шамс мешунидам, дар пуштам мурғак давидаю ҳисси аҷибе фароям мегирифт. танҳо фикр накун ки ман аз ақл бегона шудам. қасам ба номи худованд, ман хиширози абрешимро аввал аз дур, сипас аз наздик шунидам. пас он сояи одамеро пай бурдам ки ҳозир набуд. шояд шамол бо барги дарахтон хишироз мезад ё фариштагон бол мезаданд. ба ҳар ҳол ногоҳ пай бурдам ки набояд ба ҷое равам. дигар лозим нест. саи пайвастаи дар куҷои ҳозир шудану хилофи майли хеш дар ҳаракати абадӣ будан мурданивор ба дилам зад. акнун ҷои ҳузур доштам ки мехостам. ман танҳо як хоҳиш доштам: миёни Суфиён мондан ва худро кашф намудан. ин қисмати ҳаёти хешро вохӯрӣ бо ҳарфи ф дар вожаи суфӣ меномам. бо ҳисси муҳаббат, азиз. Шамс, куния, феврали соли 1246. рӯзи пурҳодисот моро интизор буд. ин гӯё бо абрҳои хокистарии хеле поён овезон шуда таздиқи худро меёфт. андак пас румиро дар ҳуҷрааш дарёфтам. чин дар пешонӣ назди тиреза нишаста саросима тасбеҳ мегардонд. аз пардаҳои махмалини вазнини қариб пурра кашида ҳуҷра торик менамуд. танҳо хати борики рӯшноӣ ба ҷои нишастаи румӣ афтида ба муҳит тобиши аҷибе мебахшид. мебоист пай барам ки оё румӣ мақсади ҳақиқиямро ки паси чизе хоҳиш намудаам меистод
дарк намудааст ё не? дар ҳоле ки истодаю каме асабӣ будам, ба назарам шабаҳ намуд. румиро дидам ки қабои сабз ба бар зери бори гарони солҳо пир гаштаю заиф шуда буд. ӯ ҳамоно дар ҷои пешина нишаста нисбати пешина хеле ботараҳум ва боҳимат менамуд. аммо бо ҳамон захм дар дил ки ёдовар аз тарҳи ҷисми ман буд. ва дарҳол ду ҳолат бароям возеҳ гашт. румӣ айёми пириро дар ҳамон манзил гузаронда, захми дилаш ҳаргиз шифо намеёбад. дар чашмонам ашк халқа зад. ту чӣ ҳол дорӣ? гӯё ранги рӯят канда бошад? пурсид румӣ. худро маҷбур намудам ки табассум намоям. лек хеле душвор буд гуфтани он чизе ки мехостам барояш иброз дорам. овозам хеле паст, нобоварона садо дод. на он тавре ки ман мехостам. ҳеҷ гапе не, танҳо ташнагӣ азобам медиҳад ва чизе нест ки онро рафъ созам. шояд кераро хоҳиш намоем ки чизе омода созад. лозим не, ин кори ошхона маҳсуб намеёбад. мехоҳам ба майкада биравам. нӯшидан мехоҳам. гӯё тирагӣ дар чеҳраи румӣ ҳувайдо гаштаро эҳсос накарда бошам. гуфторамро идома бахшидам. ба ҷои ошхона барои об рафтан ҷониби майкада барои шароб намеравӣ? мехоҳӣ ки бароят шароб бихарам? эҳтиёткорона пурсид румӣ. ҳақ аст, дуруст. бас соми надор мегаштам агар бо шароб зиёфатам мекардӣ. 2 шиша кифоя. яктоаш барои ман, дигараш ба худат. лек хоҳиш, маро каме хушнуд гардон. вақте дар майкада шароб харидӣ, дарҳол он маконро тарк накун. камтар таъхир карда бо одамон суҳбат биёрой. ин ҷо интизорат мешавам. барои саросемагӣ ҳоҷат нест. румӣ чанде мутаҳҳирона ва баъд хашмона ҷонибам нигоҳ афканд. ин дам нигоҳи шогирди бағдодӣ ёдам расид ки мехост маро гусел намояд. лек барои қадами қатъӣ гузоштан аз боиси обрӯи хеш андеша дошт. ӯ наметавонист андешаи атрофиёнро сарфи назар созад. пас қафо баргашт. акнун интизор будам ки ғамхори оиди шӯҳрат ба румӣ чӣ таъсир хоҳад расонд. румӣ аз ҷо бархост. ҷонибам сар афканду маро сахт ба тааҷҷуб андохт. то ин дам ҳаргиз боре дар майкада набудаю шароб нахаридаам. ба фикрам нӯшидани шароб кори дуруст нест. шояд сабабест ки маро аз ин хусус хоҳиш дорӣ ва маро лозим нест ки сабабро бояд донам. майкада рафта бароят шароб меорам. инро гуфта румӣ хайрухуш намуда аз ҳуҷра берун гардид. ӯ берун рафту ман аз шодӣ рӯи фарш афтодам. тазбеҳе ки ӯ вогузошта буд ба даст гирифтам. ба худованд беҳад сипос гуфтам ки бароям чунин ато фармудааст. пас он дар ҳаққаш даст ба дуо бардоштам то ин ки ботини румӣ аз муҳаббати муқаддас ҳаргиз беёд нагардад.